Лаҳманҷони офтобак барои ифтор. Лаҳманҷонро ман дастурашро борҳо гузоштаам ва ин танҳо бо ороишаш фарқ мекунад. Дар асл хамир ва дохилаш ҳамон аст. Яъне пиёзу қаламфури булғорӣ, помидорро хурд мекунем. Бо гӯшти чархшуда ва кабутиву руб омехта мекунем. Намаку адвия равған карда канор мегузорем. Ва то ин замон мо хамирро тунук мекунем. Хамир ҳам ҳамон хамири ҳамакураи кулчақанд аст, ки борҳо нишон додам ва дастури хеле зиёд бо он мо омода кардаем. Хуб, гӯштро ба хамир мемолем ҳамон гуна ки дар лаҳманҷони оддӣ ва танҳо канораҳояшро мисли офтобак ором медиҳем ва ба тафдон равон мекунем ва баъди оне ки пухта шуданд гармогарм аз рӯяш маска мемолем. Ҳам дар дохилаш маска мекунем ва ҳам аз канораҳоро ҳам маска мемолем то мулоиму хушхор шаванд. Ва хуб, офтобакҳои мо омода шуданд. Дар ин рӯзи боронии баҳор ки ҳаво имрӯзҳо сардтар аст, ин офтобакҳо умедворам ки ҳам дастархони шуморо ором медиҳанд, ҳам дили шуморо гарм мекунанд ва ҳам барои ифтор барои азизонатон пешниҳод мекунед. Нӯши ҷон азизон ва Рамазон муборак. Ва то дастурҳои дигар худованд нигаҳбон ва чун ҳамеша андозаҳоро дар зери видео навиштаам, ҳатман бихонед. То дидор дӯстон.